салом алайкум дӯстони азиз, бародаро, касоне ки каналотон монетизатсияро нишон намета, странара чӣ хел бояд интихоб кунен ки ҳамо кушода шава, яъне соатотона дида наметонен. Салавҳа дар поиски Google менависонем YouTube PK. YouTube PK-ро пахш мекунем бародаро. баъдан вуход YouTube. вуход YouTube-ро пахш мекунем шерои нар. ва баъдан ина мехе ҷо меёра, мепартоя шуморо. агар электрони почта дабави телефон бугува, как обычно ранги ютуборе логину паролтона мезанен, медуроен. агар бупартоя бо айгаштара мекунен, мақсад дар поиски Google зада. хулоса ин аминҷа медуроен. ина творческий студия. агар дига каналтон дуромаданӣ бошен, то же самое ранги ютубай. сменит аккаунта меҷиқен, канали дилхоҳтона интихоб мекунен, баъдан творческий студияро пахш мекунем. бародаро, бо диққат бошен. бисёри одамо странашон Тоҷикистонай монетизатсия нишон намета. ман намедонам чӣ ба. яъне местоположенияму ухелишон. ана дӯстони азиз, вақте ки шуморо ин амиҷа овард партофт, баъдан шумо дар ин амиҷа шерои нар ин ам хеле функсияро мебинен. дар бари поён, экрана поён мекунен, обновить шидагиай хира метова. дар бари поён угли тарафи дасти чап сурати шестигранникай ранги тоҷики хати гедаранг меган, чӣ меган? ҳамеро пахш мекунем. ва баъдан дӯстони азизу меҳрубони ман, дар ин амиҷада опши нишон мета. дар поёнгиш канала интихоб мекунен. ин амиҷара странара ай шумо Тоҷикистон кардагиай ё ки интихоб кардагӣ нест. ин амиҷа як гала давлатай. шумо ҳамира Россия интихоб мекунен. фаҳмиден? Россия интихоб мекунен. дӯстони азизу меҳрубони ман, баъд дар ин амиҷа кнопкаи сахранит кабутак меша. ҳами сахранита пахш мекунен. мешава сахранит. ба ҳами тамом дӯстони азиз. осон ва содай. ягон ҷои мушкилие надора. ва баъдан касоне ки мехоҳад соатҳоша бибина, мақсад чанд соат дора, ин амиҷада кнопкаи монетизатсияи сурати $. ҳами $-ро пахш мекунен. дар ин амиҷа соатҳои шумо дар ин амиҷа маълум меша. азбаске ки хушбахтона канали ман монетизатсия дора, вақте канали шумо монетизатсия шава, ин амитари нишон мета. монетизатсия ки набоша, дар ин амиҷа соатҳота нишон мета ва подписчикота. мақсад агар странаи шумо Тоҷикистон боша, ин амиҷа дуромада наметонен, нишон намета подробни. ин амихел. баъд ин аиҷа бо сурати видеоро меҷиқем. дар ин иҷа сурати видеоро пахш мекунем. дӯстони азиз, чӣ гуфтесай? чера сохранит гуфтесай? чӣ гуфтесай диёна? ойко биёем турияяйма. хай хулоса бо ин иҷада авторски права дора. дӯстони азизи меҳрубони ман, ин иҷада мебинен ки видеои шуморо дуздидагиай, пахош ғалтидагиай. баъд дар инҷа запрос на удаление ин ҳамихе мебинен. на дӯстони азиз, худованд нигаҳбонтон боша. лайкҳоро биҷиқен.